салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбатам мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки дар Олимпиадаи ҷаҳонии онлайнии шоҳмот дар дивизиони севум мақоми чорумро касб кард, натавонист ба дивизиони дуввум роҳ пайдо намояд ва дар натиҷа аз ҳаққи идомаи мубориза маҳрум гашт. Ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон Ҷамшед Исоев, Муҳаммадхоҷа Ҳусейн Хоҷаев, Надежда Антонова, Мутриба Ҳотамӣ, Ҷалолиддин Илҳомӣ, Сабрина Абророва, Алишер Каримов, Мустафохоҷа Ҳусейн Хоҷаев ва Меҳриддин Шарипов дохил буданд. Мунтахаби Тоҷикистон бар тимҳои Ботсвана бо ҳисоби 6-0, Тайбеи Чин бо ҳисоби 4-2, Нигерия 6-0, Эмороти Муттаҳидаи Арабӣ 5-1, Ангола 5-1 ғолиб омада аз тими Шри-Ланка бо ҳисоби 2-4 мағлуб гашт ва се бозиро бо дастаҳои Португалия бо ҳисоби 3-3, Шотландия бо ҳисоби 3-3 ва IPCA дастаи омехта бо ҳисоби 3-3 бо натиҷаҳои мусовӣ анҷом дод. Дар ҳисоби инфиродӣ Сабрина Абророва дар байни шатранҷбозони тоҷик натиҷаи беҳтарин ба даст овард. Ӯ бар ҳамаи ҳарифонаш ғолиб омада дар 9 бозӣ 9 имтиёз гирифт. Надежда Антонова аз 9 бозӣ дар 8 пирӯз шуд. Муҳаммадхоҷа Ҳусейн Хоҷаев 7 бозӣ ва Мутриба Ҳотамӣ 9 бозӣ 5 имтиёзӣ гирифтанд. Натиҷаҳои шатранҷбозони дигари тоҷик чунинанд: Алишер Каримов 3,5 имтиёз 6 бозӣ, Меҳриддин Шарипов 3,5 имтиёз 6 бозӣ, Ҷамшед Исоев 2 имтиёз 3 бозӣ, Мустафохоҷа Ҳусейн Хоҷаев 0,5 имтиёз 2 бозӣ, Ҷалолиддин Илҳомӣ 0,5 имтиёз 3 бозӣ. Дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи варзишгарон чорабинии варзишӣ баргузор гардид. Аз маросими супоридани ҷоизаҳо гузоришеро омода кардем, ки ин лаҳза манзуратҳо мегардонем. рӯзи 10 августи соли 2020 дар муассисаи давлатии Душанбе Плаза бо мақсади таҷлили сазовор аз рӯзи варзишгарон бо ширкати собиқадорон, мураббиён, варзишгарони маъруфи пойтахт ва ҷоизадорону ғолибони мусобиқаҳои варзишии сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ чорабинии хотирмон доир гардид. чорабиниро сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе Раҳимзода Шоҳзод оғоз бахшида, ҷавонону варзишгарони пойтахтро ба ин санаи муҳим табрик намуда иброз доштанд, ки боиси ифтихор аст, ки дар натиҷаи ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба тасвиб расидани созишномаи истиқрори сулҳ, соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар маркази таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор гирифта. ҳамин аст, ки солтосол дастовардҳои варзишгарону мураббиёни тоҷик меафзояд. дар ин баробар собиқадорони соҳаи варзиш Мирзо Шамсиев ва аввалин гирандаи рохати бозиҳои Олимпии Токио 2020 Баҳодур Усмонов ҳозиринро таҳният намуда, дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро дар самти варзиш дар миқёси ҷумҳурӣ беназир ва беҳамто маънидод намуданд. имрӯз 10 август ки соли 2020 ки имрӯз рӯзи ҷавонон аст, дар аввал ҳамаи варзишгарон, мураббиён ва собиқадорони ин соҳаи варзишро ва ин рӯзи варзиш табрик ва муборакбод мегӯям ва мо миннатдории худро ба асосгузори сулҳ ва ваҳдат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки варзишгарони мо ба чандин дастовардҳои ҷоизаҳои президентии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба дастовардҳои баланде дар даврони соҳиби истиқлол сазовор гардиданд. барои саҳми арзанда гузоштан дар рушду нумӯи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, дастгириву ҳидоятҳо ҷиҳати самаранок ба роҳ мондани фаъолият дар самти омода намудани варзишгарони касбӣ бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон, собиқадорони соҳаи варзиш бо тӯҳфаву ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. ҳамчунин мураббиёну роҳбарияти мактабҳои варзишии шаҳр барои иштироки фаъолона дар корҳои ҷамъиятӣ ва саҳми арзанда дар ташкилу баргузории чорабиниҳои варзишии сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва таъмини варзишгарон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бахшида ба рӯзи варзишгарон сарфароз гардиданд. дастпарварон ва мураббиёни муассисаҳои варзишӣ бо унвонҳои соҳаи варзиш сарфароз гардонида шуданд. ҳамасола санаи 10 август дар саросари мамлакат рӯзи варзишгарони Тоҷикистон бо як шукӯҳ шаомати хоса бо баргузории чорабиниҳои варзишии оммавӣ доир карда мешавад ва ин санаи таърихӣ
خب امروز در پایتخت ازمون شهر دوشنبه با تشبث و دستگیری‌های بی‌واسطه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امالی با اشتراک تمام سابقه‌داران ساحه ورزش، ورزشگران امیدبخش و مسئولین ساحه ورزش پایتخت در یک سطح بلند برگزار گردیده شد و نگفته نماند که خب امروز ورزشگران امیدبخش پایتخت از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و ریاست کار با جوانان ورزش شهر دوشنبه با مقصد اشتراک در سطح مسابقه‌های بین المللی و عموما جهت آمادگی گرفتن آنها، یعنی که تمرین‌های پی در پی تمام چاره‌های ضروری را روی کار آورده است و ما می‌بینیم که بسیار در یک مدت کوتاه‌ترین ورزشگران ما توانستند که در مسابقه‌های سطح بین المللی و عموما در بازی‌های المپیک فعالانه شرکت ورزیده شرف جمهوری تاجیکستان را بلند بردارند و خوشبختانه این است که ما توانستیم که مخصوصا دو ورزشگر شهر دوشنبه بهادر عثمانوف و شعباس نعمت‌اللهیوف توانستند راحت بازی‌های المپیک را به دست آورند که این باعث افتخار و سرفرازی کل ورزشگران مملکت به حساب می‌رود و در فرجام چهاربینی امروزه یک قطار سابقه‌داران ساحه ورزش و عموما ورزشگران امیدبخش پایتخت با تحفه و سپاسنامه‌های تأسیس داده ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه قدردانی کرده شدند. дар ин баробар собиқадорони соҳаи варзиш дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалиро дар самти варзиш дар миқёси ҷумҳурӣ беназир ва беҳамто маънидод намуданд. шӯрои олимпии осиё эълон кард бозиҳои шашуми соҳилии осиё ки ибтидо баргузории онҳо аз 28 ноябр то 6 декабр дар шаҳри санияи музофоти ҳайнани чин пешбинӣ шуда буд то соли оянда мавқуф гузошта шуд. ҳамакнун бозиҳо аз 2 то 10 апрели соли 2021 баргузор мешаванд. қарори шӯрои олимпии осиё дар мувофиқа бо кумитаи олимпии чин ва кумитаи тадорукоти бозиҳои соҳилии осиё бо мақсади таъмини амнияти варзишгарон, ашхоси расмӣ ва тамошобинон ба далели пандемияи COVID-19 қабул шудааст. корҳои омодагӣ ба бозиҳои дар пеш истода идома доранд. сания ҳаққи баргузории бозиҳои шашуми соҳилии осиёро моҳи марти соли гузашта ба даст овардааст. мусобиқа 16 намудро дар бар мегирад. аз ҷумла шиноварӣ, ватерполо, варзиши сабук, баскетбол, волейбол, ҳандбол, футбол, гӯштин, қайқронӣ, сёрфинг ва ғайра дар бозиҳо ширкати беш аз 2000 варзишгар аз 40 кишвари қораи осиё аз ҷумла тоҷикистон дар назар аст. бозиҳои соҳилии осиё бори аввал соли 2008 дар шаҳри балии индонезия баргузор шуд ва аз он замон то ин ҷониб дар ҳар ду сол доир мегардад. сания аввалин шаҳре нест ки дар чин ин мусобиқаро баргузор мекунад. соли 2012 бозиҳо дар шаҳри ҳаяни музофоти шандун дар шарқи чин доир гаштанд. бозиҳои соҳилии осиё инчунин дар маскати умон 2010, пхукети Тайланд 2014 ва Дананги Ветнам 2016 баргузор шудааст. Зокир Уматқулов устоди варзиш оид ба муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайд мебошад. Мавсуф ин нави варзишро дар ноҳияи рӯдакӣ роҳандозӣ кардааст. гузоришамон дар ин хусус. дар ноҳияи рӯдакӣ солҳои охир бунёди маҷмааву иншооти варзишӣ вусъати тоза пайдо кардааст. яке аз ин маркази солимгардонии варзишии деҳаи обчакорон мебошад ки аз сохта ва мавриди истифода қарор ёфтанаш он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. маркази солимгардонӣ мутобиқ ба талаботи ҷаҳонӣ сохта шуда дар он имкони ташкил намудани мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалиро дорад. илова бар ин дар маркази солимгардонӣ барои кӯдакону наврасон ва ҷавонони ноҳия якчанд маҳфилҳои варзишӣ роҳандозӣ карда шудааст. яке аз навъҳое ки бештари кӯдакону наврасон таваҷҷӯҳ доранд муҳорибаи ғайрикасбии унифайд мебошад. тавре ки маълум шуд дар ноҳияи рӯдакӣ навъи муҳорибаи ғайрикасбии унифайд солҳои зиёд аст амалӣ мекунад. дар ноҳия сафи ихлосмандон ба 100 нафар мерасад. унифайдро дар ноҳияи устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Зокир Уматқулов ташкил намуд. худи Зокир Уматқулов машқу тамринҳоро аз бокс оғоз кардааст. номурда дар фаъолияти варзишгариаш дар якчанд мусобиқаҳо иштирок карда муваффақ шуд. баъдан ӯ ба муҳорибаи унифайд гузашт. соли 2014 барои ӯ соли бобарор буд, чунки бори нахуст чемпионати осиё оид ба унифайд дар тоҷикистон баргузор шуд ва мавсуф ба узви дастаи мунтахаби кишвар шомил шуд. дар мусобиқаи осиёӣ дар вохӯрии финалӣ бо намоянда аз Эрон мубориза бурда сазовори ҷои дуюм гашт. хотиррасон мекунем ки дар чемпионати кушо
кушодаи Осиё дастаҳо аз Эрон, Узбекистон, Туркманистон, Русия, Қазоқистон ширкат варзиданд ва аксарият зиннаҳои ифтихорӣ насиби муҳорибачиёни тоҷик гардид. ҳамарӯза дар ин толори варзишӣ беш аз 30 нафар кӯдакон ва наврасон машқ тамрин мекунанд. ман ба онҳо нозикиҳои унифайти ғайрикасбиро меомӯзонам. дар ин ҷо онҳо гуштинги лайт ва муҳорибат машқ мекунанд. дар ин ҷо шогирдо лат додани даст, лат додани поча ба буғӣ карданро меомӯзонем, ки ин амалҳоро онҳо метавонанд дар мусобиқаҳо иҷро кунанд. ҳамарӯза мо аҳамият медиҳем, ки рӯз то рӯз шогирдо зиёд шуда истодаанд. дар ин толори варзишӣ мо шароитҳои нағз дорад ва кӯдакон бисёртар мехоҳанд машқ кунанд, баъд мусобиқаҳо иштирок кунанд. кӯдакон ва наврасоне ки дар ин ҷо машқ мекунанд, онҳо худашонро солим ҳис мекунанд, чунки варзиш бар саломатӣ фоида дорад. дар толори варзиши мо шогирдони балоёқат хело бисёр ҳастанд. аз онҳо Асдини Бардин, Ҳидоятов Муҳаммад, Олимов Субҳон ва дигарон ҳастанд бисёранд, ки инҳо берун аз Тоҷикистон дар мусобиқаҳо иштирок карда парчами Тоҷикистонро боло бардоштаанд. дар пеш моро мусобиқаи ҷумҳуриявӣ интизор аст. мо тайёргаримон ҷиддӣ ва сахт аст. мо кӯшиш мекунем, ки шогирдоро нағз тайёр кунем, дар мусобиқаҳо хушрӯ иштирок кунанд ва ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд. яке аз шогирдони фаъоли мураббӣ Субҳон Олимов мебошад. Мавсуф аз соли ташкилёбии маҳфили Унифайт тамрин мегирад. намуди Унифайтро мақбултар пиндошта, ҳунари волояшро дар мусобиқаҳои гуногун манзур кард. ном бурда дар фаъолияти варзишгариаш ба чӣ дастоварде ноил гардида бошад, қабл аз ҳама заҳмати беандозаи устодашро дар мадди аввал мегузорад. андеша мекунад, ки кори босамаровари мураббӣ дар иҷрои дурусти тамриндиҳӣ ва дарк кардани масъулияти баланди касбиаш вобастагӣ дорад. ман тӯли 5 сол мешавад, ки дар ин толори варзишӣ машқ мекунам. мураббии ман Умадқулов Зокир. ман 35 та медал дорам, 20 та аз ҷои якум, 10 та аз ҷои дуюм ва 3 та аз ҷои ва 5 та аз ҷои сеюм. ман соли 2019 ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар кардам. дар он ҷо сазовори ҷои аввал гаштам ва ҳамчунин дар Самарқанд дар мусобиқа иштирок кардам. сазовори ҷои дуюм гаштам. ман роҳафтода нестам. дар оянда ҷоҳои аввалро ишғол мекунам. мураббӣ Зокир Умадқулов машқварзиро дар ду вақт субҳгоҳон ва бегоҳӣ роҳандозӣ кардааст. теъдоди шогирдонашро кӯдакону наврастон ташкил медиҳад. яке аз дигар шогирди беҳтарини мураббӣ ин Аслиддини Баҳриддин мебошад, ки мавсуф ба хурдсолии худ нигоҳ накарда, ҳам дар мусобиқаҳои шаҳрию ҷумҳуриявӣ ва ҳам дар мусобиқаҳои берун аз марзи ватан тавонистааст, ки ба гирифтани ҷойҳои намоён сазовор гардад. мусобиқае, ки дар зодгоҳаш ноҳияи Рӯдакӣ баргузор шуд, то дер боз аз хотираш зудуда нахоҳад шуд, чунки ӯ дар вохӯрии финалӣ бо варзишгаре мубориза бурд, ки ба мухлисони варзиш ошно аст. ҳамзамон дар барномаи телевизионии Матин аз рӯи намуди шиноварӣ иштирок карда, маҳорати баланди шиновариро манзур кард, ки ба гирифтани мақоми аввал ноил гардид. устоди ман Умадқулов Зокир мебошад. вай ба ман ҳамаи нозикиҳои варзишро ба ман мефаҳмонад. ман 74 та медал дорам. шаҳртӯз, Кӯлоб, Ваҳдат, ҳама ҷо рафтагӣ дар он ҷо мусобиқа кардам ва ҷои аввалро гирифтам. ман пеш аз Ӯзбекистон рафтан хуб тамрин кардам ва мехостам, ки ҷои аввалро гирам ва рафтам, ба мақсадам расидам. ман дар намуди Унифайт мехоҳам, ки аз ҳама беҳтарин варзишгарони Тоҷикистон шавам. дар ҳақиқат варзишгар танҳо дар майдон имкон дорад, ки тамоми он нозикиҳои аз худ кардаашро мавриди истифода қарор бидиҳад. машқу тамринҳо бошад заминаи мусоид барои рахна кардани марҳилаҳои хоси варзиш аст. абдураҳмон Умадқулов варзишгари хурдсол ва навомӯз аст, ки аз машқу тамринҳояш на он қадар вақти зиёд сипарӣ шудааст. гуфтан ба маврид аст, ки меҳри машқварзиро дар қалбаш қиблагоҳаш бедор сохтааст. یک سال می شود در اینجا مشق میکنم. 2 مدال دارم. هر دوستی یکم آینده میخوام چمپیون جهان شم. من به همه وصیت میدم که در اینجا آماده مشق کنم، چون که ورزش گروی سلامتی است.
воқеан дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо ӯ имкон дорад то варзишгарони лайуқадмандро ба воя расонад. дар сурате ки агар дар кораш масъулият дошта бошад, тавре ки ба мушоҳида расид қисми зиёди ширкаткунандагонро кӯдакон ташкил дод. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо мекунад. зокир умадқулов мақсад дорад то дар ноҳияи рӯдакӣ сафи варзишгарони сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ доштаро бештар гардонад. умед аст ки мақсаду орзуҳои ин мураббии шоиста ҷомаи амал хоҳад пӯшид. парвизҷон умарбоев, нимҳимоятгари дастаи мунтахаби миллии футболи тоҷикистон ки дар локомотив пловдив бозӣ мекунад, бо бошгоҳи худ суперҷом ё ҷоми олии булғористонро ба даст овард. ба иттилои федератсияи футболи тоҷикистон, дар бозӣ барои суперҷом локомотив пловдив бар қаҳрамони булғористон лудогорес бо ҳисоби 1-0 ғолиб омад. умарбоев дар ҳайати локомотив аз ибтидои ин бозӣ ба майдон омада ҳамаи 90 дақиқа ҳунарнамоӣ кард. зимнан ин севумин унвонест ки парвизҷон умарбоев дар ҳайати локомотив пловдив соҳиб шудааст. аз ин пеш футболбози тоҷик ду бор ҳамроҳ бо бошгоҳи худ ҷоми булғористонро ба даст овардааст. дар ҳайати локомотив умарбоев имсол дар даври муқаддамотии лигаи аврупо 2020-2021 бозӣ хоҳад кард. нимҳимоятгари мунтахаби тоҷикистон парвизҷон умарбоев шарафи локомотивро аз соли 2016 ҳифз мекунад. дар муддати 4 сол ӯ дар бошгоҳи шаҳри пловдив беш аз 100 бозӣ анҷом додааст. имрӯзҳо барои рушдёбии футболи тоҷик ҳамкориҳои судманд бо ташкилоту корхонаҳо вусъат меёбад. идомаи мавзӯъ дар сюжаи навбатӣ. дар дафтари Федератсияи футболи Тоҷикистон санаи 12 август байни Лигаи футболи Тоҷикистон ва ширкати байналмилалии букмекерии Паримач созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд, ки тибқи он яке аз бузургтарин ширкатҳои букмекерӣ дар Аврупо ва Иттиҳоди давлатҳои мустақил сарпарасти мусобиқа барои дарёфти ҷом ва бозӣ барои суперҷоми Тоҷикистон шуд. ғайр аз ин, ширкати Паримач мақоми шарики расмии Лигаи футболи Тоҷикистонро ба даст овард. дар созишнома ки барои 3 сол баста шуд, ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода ва директори генералии ширкати Паримач Тоҷикистон Абдусаттор Ҳасанов имзо гузоштанд. дар доираи созишномаи дуҷонибаи ҳамкорӣ нишонии ширкати букмекерии Паримач Тоҷикистон дар ҳамаи варзишгоҳҳое ки бозиҳои дастаҳои лигаҳои оливу якуми Тоҷикистон баргузор мешаванд гузошта мешавад. ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода чунин қайд намуд: мо хеле хушҳолем ки бо ширкати маъруфе ҳамчун Паримач шартномаи дуҷонибаи ҳамкориро ба тасвиб расонидем. ширкати Паримач дар Аврупо ва кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил шӯҳрати зиёд дорад. мо аз он хурсандем ки мусобиқа барои дарёфти ҷоми Тоҷикистон, ки дар он тамоми дастаҳои саросари кишвар ширкат мекунанд ва ғолиби он ҳуқуқи намояндагии Тоҷикистонро дар ҷоми Афека дорад, дар шахси ширкати Паримач шарики қавӣ пайдо намуд. мутмаинам ки ҳамкориҳои мо мутақобилан судманд ва давомдор хоҳанд буд. ҳамзамон директори генералии ширкати букмекерии Паримач Тоҷикистон Абдусаттор Ҳасанов қайд намуд ки дастгирии футбол дар Тоҷикистон як омили муҳими сиёсати иҷтимоии ширкати мо мебошад. иштирок кардан ҳамчун сарпарасти унвонии мусобиқа барои дарёфти ҷом ва бозии суперҷоми Тоҷикистон ва инчунин шарики Лигаи футболи Тоҷикистон будан барои ширкати мо як имконияти хубест ки ҳадафҳои худро дар оммавӣ сохтани варзиш ва дастгирии футболи тоҷик амалӣ созад. мо якҷо бо шарикони худ ният дорем ки ҷоми Тоҷикистонро ба сатҳи сифатан нав барорем. бозии марказии даври панҷуми лигаи касбии футзали Тоҷикистон миёни дастаҳои пешсафи мусобиқа Сипари Хуҷанд ва Соро компанияи Душанбе бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима ёфт. ба иттилои дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон, дар бозии пешсафон Сипар ва Соро компания ки 8 август дар маҷмӯаи варзишии қасри варзишии Хуҷанд дуил гардид, ба голи легионери Гурҷӣ Вахтан Кекелия бозингари мизбонон Дилшод Саломов бо зарбаи нишонрас аз дабл пеналти посух дод. дар бозии дигари даври панҷум муҳоҷири Душанбе дар меҳмонӣ бар Равшани Кӯло бо ҳисоби 6-4 ғолиб омад. дар ҳайати меҳмонон Самандар Ризомов 3 гол, капитан ё сарвони даста Хуршеди Зайниддин 2 гол заданд. Самандари шаҳри Турсунзода дар меҳмонӣ Истарафшани шаҳри Истарафшанро бо ҳисоби 9-8 мағлуб кард. дар дастаи ғолиб 3 голро Низом Махмаев
ба самар расонд. ضمناً این اولین پیروزی سمندر به شمار می رود. از روی نتیجهگیری 5 دور مسابقه در جدول دسته‌های سورو کمپانیا و سیپر با 13 امتیازی پیش صفند. با همین نیمه اول مسابقه به پایان رسید. نیمه دوم لیگ کسبی فوتبال تاجیکستان 19 آگوست شروع می شود. علیجان شریپوف عضو فدراسیون ملی جیو جیتسو می باشد. سال گذشته غالب مسابقه بین المللی گردید. موضوع را همکارمون ادامه می دهد. علیجان شریپوف عضو فدراسیون ملی جیو-جیتسوی جمهوری تاجیکستان میگوشد اما وی پیشتر مشق و تمرین را از محاربه غیرکسبی اونیفایت آغاز کرده است. با ورزش رو آوردن موصوف نیز تصادفی نیست، زیرا قبلگاهش فردوس شریپوف باعث شده تا به میدان مردان میدانداران آید. مدت نازکی اونیفایت رو از پدرش آموخت و حتی در مسابقه ها نیز نیروسنجی کرد و موفق شد. قبلگاهش آرزو میکرد تا علیجان با پورگی از قواعد اونیفایت آگاهی یابد و در آینده شرف ورزش تاجیک را معرفی نماید. اما علیجان در آینده شرف ورزش تاجیک را نه در محاربه غیرکسبی اونیفایت بلکه در رشته نوتأسیس جیو جیتسوی برزیلیایی حمایت کرده است. یکمی مسابقه بود. من خیلی خردسال بودم و در وزن 21 کیلوگرم اشتراک نمودم. سزاوار جای اول گشتم. دو رقیب داشتم، هر دو یکمی را مغلوب کردم. سزاوار جای اول گشتم. به همین طرز علیجان عضو فدراسیون نوتأسیس جیو جیتسو گردید. اصولهای این نمود در حالت پارتری استفاده شده ورزشکاران با اجرای لددهی و بوغی کردن میپردازند. علیجان هم در ظرف نچندان طولانی با اصولهای معمول جیو جیتسو آشنایی پیدا کرد. پدرم به نهایت خرسند شد و حتی بوغارشون هم میومد که من از قزاقستان با مدال طلا به وطن برمیگردم. شناوری در تمام کشورهای جهان همچون یکی از واسطه‌های اساسی ترین از جهت جسمانی همه طرفه انکشاف دادن انسان نوبسته به سن و سال استفاده برده می شود. بنابراین از خردسالی به فرزندان آموزاندن هنر شناوری وظیفه اولین درجه والدین است. شناوری همچنین از طرف پزشکان برای تحکیم سلامتی و معالجه بسیار بیماری‌ها توصیه داده می شود. پوشیدن است که امروز سطح ورزش آبی در تاجیکستان در حالت گزارش قرار دارد. از این سبب تیار کردن ورزشگران کسبی مشکلات زیاد دارد. قهرمان برنامه‌مون علیجان شریپوف با آموزش شناوری نیز مشغول است. وی در برنامه تلویزیونی متین که در مؤسسه دولتی مرکز خدمترسانی آبشاران با دستگیری ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه با ورزشگران فدراسیون مختلف جمهوری متحده گردید شرکت ورزیده مهارت خوب شناوری منظور نمود. نگفته نماند که سبقت در شکل دسته‌ای صورت گرفت. علیجان شریپوف عضو دسته سامان بود. ما شکرانه دولت عزیزمون میکنیم که برای استراحت ما کودکان نورسان شرایط مساعد را مهیا کردن. سال جاری میبایست چمپیونات آسیا، سبقت جهانی و مسابقه های بین المللی و منطقوی دایر میگردید، ولی با علت اوج گرفتن بیماری همگیر مسابقه ها به تأخیر افتاد. علیجان برای نگاه داشتن حالت خوب ورزشی به مشق‌های مستقلانه پرداخت. با دسترسی امکانات میخواهد قوتش را در چمپیونات جهان بسنجد. امید است که آرزو و آرمان‌های نجیب این ورزشگر امیدبخش عملی خواهد یافت. بینندگان گرامی، این بود آن همه خبر و گزارش‌هایی که ما هیئت ایجادی پیشکشتان نمودیم. مطمئنیم که در آینده تربیت جسمانی و ورزش را سرمشق کار هر روزه خویش می‌دانید. خیر، شاد و پیروز باشید.